кавги даруни район любой кавга бигояву соҳибша худо умри дароз битяву дарди ғам ай бадани ҳамн кавбозо дур кунаву дар куни ҳаму ядумичи нури ҳами кавги бо калуни ҷигарбандум. Худоё, худованди карим ҳамавақт барори кор тубтяву кушоиш кор тубтяву. Худоё, худованди карим, кавго ту ҷоя кима насиби ризқ. Муниш бесам. Ҳамаи офатҳоро дунё худо нигаҳ дорад, на ҳасабхезуна ганҷа билезуна. Мо шуморо парвардгор ба камоли пирӣ бирасона, ҳар мекасе ки мезадаги тоизои насиб. Ҷуни жири, ана кав чемпиони немро ноҳия, ноҳияи Рашта медуни ва гирядия. Ин дар сари крифтай ку ахвачкари. Ин ҳами чемпион ҳамия. Бароям қа ба сари хита омодагиаи. Парвардгор бои қа ба қувваттарш куна. Ҷуни жири. Бозор ҷун, парвардгор барори кор туфтя, кушоиш кор туфтя. Дар иди баҳор хуна худоро насиби зиёрату бигад. На қас аввалан худо нигаҳтум дорад. До охири дуо ҳамия гуфтаниё ҳастум, кавбозои ҷун, ки дар кун тубгому кавгои бечора вой дод гуфта занай дасти шумо кавбозо. Парвардгор худо бекафан бимре, ки аваё зикри Оллоҳ менан кавбозо кадом рӯзе мемре. Дар куно ту бозам бигом дар ин иди баҳор. Аллоҳу акбар. Кавбозора барои кортия, кушоиш кортия, сафи кавбозора зиёд куна. Чӣ орзуҳое дар дил доранд, худованд ба ҳама орзуҳо бирасона. О одаме ки аз шаҳри ғариб ба як милиса паём расонда, ки або сабқапе сар шапсоше, парвардгор одама хори бехи девол куна. Парвардгор аҳли ризқу расе ки ба ҳамин мулки Тоҷикистон бизана. Парвардгор шуморо барори кортия, кушоиш кортия, дуконтуна худованд пурай киле гардуна, дараву даҳан табассуми ханда боша, ҳама вақт савдот кушода боша. Кавбозора бозам садшо аз зиёд куна. Ба он пок худои бахшандаи меҳрубон ҳар медода ки худоро нои ҷун тоизо. Биёсур. Ина парвардгор кавбозои Нуробод, парвардгор ба як дардҳое ки худо гирифтор ту кунад, ки ягон овдара сад тува нашуд. Дар ин моҳи раҷаб, дар иди баҳори хушастапай касофатҳое кавбозои Нуробод, агар шумо мумини мусулмон бошед, кавгора қафасто ҳуй менеда кӯҳ, кавго то ҳуй менеда кӯҳ, мепаранд, мераванд. Агар беномус боше, кавгора ҷанг медозе. Ин худованди бузург нагуфта, ки бандаҳои Нурободим кавгора гире ҷанг бидозе. Худоё, худованди карим, хори бехи дуо ту куна. До охири дуо ҳамия гуфтанӣ ҳастем, ки кавбозои Нуробод ҳами қуноту чиқир чиқир бигон, ки дил ту ба ҳамн кавго намесӯза, раҳми кавгора бихӯре. Парвардгор хори дунёву дунё ту куна. Бисмиллоҳ, аллоҳу акбар. Кавгушакаро камаро аввало барори кор туптия, кушоиш кор туптия, хунаи худоро насиби зиёрат бигардона. Э кавбозои камаро, дар даҳани кунту даҳами Наврӯз бигон, ки парвардгор чи кавгора озор метие? Ай оллои бузург наметарсе? Парвардгор худо холи бехи девор ту кунад, ки ҳамон кавгоам зикри худо менам, ки ямайдаём бихӯрум. Э ҷоя гуфти бо э қизлоқиёи беномус о ҳакада чӣ тар мене, ки мекафа. Ба амри пок худо барори кор туптия, кушоиш кор туптия. Ай оҳак дур бесе, ки накафа, амад бимре. Бисмиллоҳ, аллоҳу акбар.